салом алейкум дӯстон бардарон тамошобинёни канали аҳли ютуб хуш омадем ба канали мои канали қодимӣ. Бардаро гоҳи фурӯшай гоҳи карпат и бародар бисёр хоҳиш кард як карпати зур дорум гоҳи хонагишай бениҳоят гоҳи хубай мега сум заҳрулай илтимос кард биё ҳамира буфурӯшем гуфт ҳами канали хидда подписчики хиддум гуфт ҳамира бардаро фурӯхтани мина гусолакиш ғинаҷин и чандам зоишака Deyim gusola şey. Hozir mo ira dandon hamaşa nişon metem şimo da. Hamisha dastgiriро фаромӯш накунед. Подписаться, лайк кабҷа кунед. Дастгири шимои пешраи мост. Го бениҳоят гоҳи қадбаланди зурай. Гусолак шимо да. Ина бардар гоҳи хонашай. Гаранти дора. Чанд литр шир мета? Сар бега. 8 сар бега гаранти шир дора мега. Hozir бо мо ҳамаша нишон метем. Ина барадора дандонои гусолагӣ дора мегад деюм гусолашай бениҳоят гоҳи хуб аст. Тамом. Ина гусолчак гусолаш чанд кашид? 21 рӯз зоидагиш 21 рӯз шидоха. Пародай карпати тоза ёха. Ира хадат ғиноҷин гирифтабди вақтш. Якта зоиди як хонада. Ҳам якм зоиш тамедо шир. То 10 та мете авқоти дошта буд. Авқот павқот шабти то 10 тара метоха. Оз акуна алаб шид акубу. Пародаш карпати тоза шата намезана. Не. Ина ҷӯшиданша нишон додесай адати шата зай на ина. Хоҳиш кардем ки ҳам ҷӯшиданша нишон те и бардар меҷӯшида ина. Ҳар чочо чӣ кор мекунад? Чочошам базе ба роза. Ина бардар гов дар ҷош истодай. Шириш тоза я? Шириш тоза. Ҳам табзанайма да зур бомегишти. Бас яка, куя ширша бихел нишон мемте. Ина бардор ди ширшави тозакай бениҳоят гоҳи зур ҳамеша дастгириро фаромӯш намекунед подписаться лайк камеҷақем бардаро дар рафти навор ҳастай инаи гоҳшам ак мефурӯшум гуфтеса инаишам мефурӯша ҳозир буха видео мекунем бардаро хид ина бардар да пеш ман нархира чанд мегӯяка нархи ҳами ячи бигӯй ки ака як аз барака биояка мара хидат мешиносӣ каналам да чихе гоҳ мепартом чанд сум мегира нарша 16000 мегам ака бо монда дора арзон меша 100% ха хай дастафка чи акам ҷо мерав ха 20 сум дастафка дора мега дастафка шаса ина барда синаш карпати бақвата шароит боша и хели битиша фарбе мешав ха бити 10 та метр то навори анда худо нигаҳбонатон касб кори амтон да барои номри телефони ман 111 21 72 21 номрои химамон моха худ дунё номрои хитамону не ай хидам кати гап занану ха гап неси бародар мегам ма кор дорум телефон як вақт штага мега барои чи хидат да бисёр занг мезанан мега ай хидат мебардори ма як рӯзе ҳастам намебардорим як рӯз нестам ҳамун ҳисоб мега хидат номрои хитамон мега качон гап зан мега нарх 16000 номрои телефони ман 111 21 21 го бениҳоят гоҳи қад баланди зурай занг бизанед муомила кардам метавонад то наворанда худо нигаҳбонатон